дар Амстердам маркази Ҳолланд ҷунбиши нави Ислоҳот ва рушди Тоҷикистон таъсис шудааст. Дар баёнияи ҷунбиш ки рӯзи 15 март дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд, Ислоҳот ва рушд ҳадафи асосии худро бунёди кишвари қудратманду, озод ва муосир дар Тоҷикистон номид. Дар ҳайати муайссиёни ин гурӯҳ исми мавҷуда соҳибназар ва Шарофиддин Гадоев, Анвар Қувватов ва дигарон дида мешавад. Мавҷуда соҳибназар ва рӯзноманигори тоҷик дар гузашта аз аъзои ҳизби сабт нашудаи Тоҷикистони нави соҳибкори зиндонӣ Заид Саидов буд. Ӯ як сол боз дар хориҷ аз кишвар қарор дорад. Узви дигари муайссиёни ин гурӯҳ Шарофиддин Гадоев дар гузашта аз сарони гурӯҳи 24 бо раҳбарии Умарали Қувватов буд. таи тақрибан 2 соли ахир гурӯҳи 24 ба ду бахш тақсим шуд ва Шарофиддин Гадоев раҳбарии яке аз ин шохаҳоро бар дӯш дошт. Баъдан Гадоев ба анҷумани нирӯҳои созандаи Тоҷикистон пайваст. Соли гузашта пас аз он ки анҷумани нирӯҳои созанда ва ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон ва раҳбаронаш интиқод кард, аз ҳайати он берун омад. Таъсиси ин ҷунбиш дар ҳолест ки ҳудуди як моҳ қабл дар Аврупо гурӯҳи дигари мухолифон бо номи анҷумани озодандешони тоҷик таъсис ёфт. Дар ин ҳайат афроде чун Алим Шерзамонов, Теймури Варқи, Саид Юнуси Эсрафшани, Ҳакими Рабинпур ва дигарон шомил мебошанд. Расонаҳои давлатии Тоҷикистон ин гурӯҳро парвардаи ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ номида буданд.